ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикони канали Автолайф. рӯзатонро ба хайру шодӣ мегӯям бародарони азиз. дар ин навор якчанд мошинои гуфтагӣ шуморо омода кардем ва бисёри подписчико, бисёри бародаро ки ҳамин сечкои 2.4 сиёмка кунен, пешкаш бигардонен. мараман ҳамин сечка ҳолати хуби хуб шад бародаро, тамошо кунен ва фикротонро оиди нарх навош ҳатман дар комментария бинависонен. ва бинем бародаро ки ба ҳамин нархе ки соҳибаш гуфтесай меарза ё ин ки не, нафаро ки сечкае кардиан бо медонанд сечка чӣ хелае. фикротон ҳатман бинависонен. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. яктаи лайка дар видео дареғ надорем бародаро. Mercedes сечка 99 сола объёми 2.4 хати, бензини холия газа дагнестай 4 тавалонш нав, свет металлик. хай тамошо кунин касоида ки махрум мешаванд, номро якам ҳаст. ҳуҷҷат танировкаш 1 сола 4 тавалон нав, оз як салонш ҳам мегирам, тамошо кунин. чхоло ҳамаш нав, салон кожа автоматай, ҳамаи навотош кор мекунад. 234,000 пробег дора. чхоло ҳамаш навам вагонишай бародаро. ҳай бухтонам мебинин бача. нақша чанд гуфти рака? 95,000 бо муомилаам дора. номро якара мемонам, занг бизанед. оз як моторша мегирам, ба номро якара мемонам. моторшам тамошо кунед бародаро, 2.4 мотор тозай. ҳам номро табгӯ ака. Ila soçunu götürürler bu ima kadestayda icazda. Oldu da cuma. Çba. номро ака. Emiyorum bile da tevfik olmuş. Memunan lakarına mezane bu magazanın bu номро ака 48 99 415. занг зане қайтон муомилаи хубам мекунад. мака Maturu şans çıktı biraz. Toyota Corolla бародаро, Corolla 3 сасяни хуби хубаш тамошо кунед. 2011 сол, объём 1.8 қати, бензини холи, вагониш свет сафед, оз як салонша мегирам, тамошо кунед, касоид яки мақбул мешава. номро якам ҳаст. салон кожа чиқоло ҳама наван. оз як ай пеш мегирамаш. дар электропакетан мултирулам ҳаст. коробкаш автомата, кондиционер печка ҳамаш кор мекунад. ҳамаи навортош ҳаст гӯемда. нақша чанд гуфти рака? 120,000. нақша 120,000 мега бо муомилаам дора. номро якара мемонам, занг бизанед, қайтон муомилаи хубам мекунад. ҳам номро та мегӯ ака? 918 23 0007. хуб хутон тамошо кунед дар камера састани хубша. бародаро Corolla бисёри бародаро хоҳиш мекунанд тари мошинои сабукаки қишнуа ҳам расходам.
астраҷи бародаро хуб някта сасяни хубаш тамошо кунед 2002 солаи объем 1.6 қати 4 та балон нав ҳамаи наврутош кор мекунад ӯз як салон шумо мегирем тамошо кунед чухоло ҳамаш нава даро электропакет коробкаш механик балоно нав газа бензина балоно нав нарша чанд гуфти рака 61000 гуфтанака бо савдо буд 61000 бо муомилаам дорам ман акара мемонам занг мизани қайтон муомилаам мекунад ҳуҷҷат таъйинофкаш ҳуҷҷатиш таъйинофкаш 5 моҳ ака ҳуҷҷатош 8 моҳи дига ҳуҷҷатош 8 моҳ таъйинофкаш 5 моҳи дига ҳастай ҳамн номро та мегӯй ака 008 3 008 3 007 Hai bă, la noi svetich ceai. Надна бардаро хуб някта сасяни хубаш тамошо кунед 2002 буда 2004 солай объеми 1.8 зефира қати ҳолати хуб шуда ҷа таъйинофка дора ка якним моҳига таъйинофка дора бензини холӣ газ бензин ҳам аст бензини гази рачор задагӣ моторша тамошо кунед оз як салон шумо мегирам коробкаш механик кондитсионершам кор мекунад чухолушам нава калити мерседес ҳам ҳаст چند گفتی نرشاکا؟ 35000 با مومیلان دورو خان نمرو تامیگو اکا 550 13 06 06 بالونوش هم نوای بالونوش نوان های مختون میبینیم با بچه Opel Hatchback bardaро 97 сол объем 1.6 қати сасяни хубаш тамошо кунем газ бензин ё газ бензин 4 та балоншам навай оз як салоншам мегирем тамошо кунем башида махтунашам маст чухолош наван коробкаш механик 340000 пробег дора چشمش قبلگی نداره اکا نه واری نداره چشمش من جز سوندری چه مونده شوا جز سوندری چانس بده میلا داره من مقصد اما ریخته بابا این ساری هم باشه چمون یک
97. چند گفتی نقشه بود؟ میره 36000 میگم بو همین خریدار بشم معامله میکنم ناخور کدوای بالون همش نمره تابگو اکا؟ دو تا 5 ده تا 5 3 تا 9 3 تا 9 50 99 50 اصلا یک خاچبی داکوره زنگ زنی خاتون معامله خواه میکنه یکم چشمش واری شکل زدگی نداره اگر جای سونگولی تا چند بگی با